ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Маам шукронаи худосозим хубем. Чӣ хеле ки дар ҷо дидед маҳсулот гирифтум. Бо имрӯз мехоҳам ҳамроҳи шумо якҷоя ош тайёр кунам ва дар бораи кор камтарак гап занем ва суҳбат кунем. раҳмат дӯстони азиз, ки моро мепурсед, дар комментария бениҳоят гапҳои хуб менависед, суханҳои ненг менависед. Ба ҳаматон раҳмати калон. Именно ба он апҳое ки вақти худро дареғ надошта омада видеои моро тамошо мекунанд, гапҳои бениҳоят хуб менависанд хоҳарон ва аз ҳамаи шумо беандоза миннатдор. Намехел хай пиёз шама дохтам. Шурӯъ мекунем ба ҳамин ош ва хай оша амад метонед. Ма дар касрунка мекунам. Хеле гуфтам мо изози бекек намехарем, барое ки аи квартира мумкин биравем асбобкашӣ кардан бениҳоят душвора кадоме ки дар ҳамин квартираҳо гаштагия медонам, барои ҳамон намехарам. ҳамида омадагӣ мона чанд бора ош мекунам, бениҳоят хушук меояд. ва дар бораи кор чӣ гуфтанем? Бисёриёт савол метиҳед ки апа чӣ звани доред? Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ман гуфтам, ман аввал кор намекардам, ман фақат барои худ мазакас мекардам. Ва бо мегӯянд ки чӯ бисёриёш аввал мегуфтанд ки чӯ фаберлик реклама мекунӣ, неким худат кор намекунӣ? И саволи ба мантиқ. Барои чӣ ман худам кор намекардам? Якумаш ба сабабҳое ки ман ғайрат надоштам. Мегуфтам ки яке кор кунам, ай дастам намеояд. Барои ҳамон кор намекардам. Мегуфтам чизе ки дар хона дар кора ҳаморо мегирам, тамом. Баъд ҳамин хел шид ки худам да чӣ кардам, да шарт гузоштам ки ман метонам, бояд бутонам, наметонам не, бояд бутонам. Гуфтам барои ҳамо кор кардам, кора шурӯъ кардам. Инами каталог ма шурӯъ кардагим кора. Аввал фақат ман барои худ заказ мекардам. Чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, фақат барои худ заказ кунӣ, одам наёвӣ, ҳаракат накунӣ, кор накунӣ, корта пеш набарӣ, ягон звани намегирӣ, ойлик намегирӣ. Агар ки кӯшиш кунӣ, ҳаракат кунӣ ва чӣ хел бигӯм, ман метавонам биги ба худат боварӣ кунӣ, ба худ боварӣ кунӣ, аввал ба худованд, баъд ба худат боварӣ кунӣ, иншоалло ки муваффақ мешавӣ дар ҳама кор, на танҳо дар кори фаберлик, дар ҳама кор ҳамин хелаи худаш. ва ман ҳамин хел ба худам шарт гузоштам ва кӯшиш кардам ки корма давом битиҳам, корра давом битиҳам, на танҳо заказ кунам барои худам ва кор кунам. ҳамроҳи хоҳарое ҳастанд ки моро дастгирӣ мекунанд, апое ҳастанд ки моро дастгирӣ мекунанд. То ирӯза дастгирӣ кардиям, ман ягон вақт дурӯғ нагуфтам. Инами моҳи ноябр бошавад, иншоалло ки каналмон 2 сола мешавад. 2 солаи ма бо шумоём. Ягон гапи дурӯғ гап назадам, ишам дурӯғ нест. Дӯстони азиз, ҳатман биёед бо мо кор кунед. Маҳсулотҳои бениҳоят хубай. Касоне ки аз мӯи рехтани мӯи сар ё ин ки перхит мегӯянд, сабусаки сар ба тоҷикӣ душворӣ мекашанд, инами болои экран дамози амо шампуну балзама мемонем. Бениҳоят хубай. Ман ина истифода бурдам, худам 2-3 бора истифода бурдам. аллакай результат додааст. Ман моҳи ма бениҳоят бисёр мереза. асобина дар ҳамин вақти тирамоҳ ва баҳор беҳад мереза. Барои ҳамо касоне ки ҳамин хеле мушкилӣ доранд, анами шампуну балзама бигиранд, истифода бибаранд. Бениҳоят хубай ва кӯмак мекунанд. ва кремҳое ки дар компанияи фаберлик ҳаст, кислородный крем, чӣ хеле кремо мегӯянд, ина фаромӯш кардам чӣ хеле кремо мегӯянд. Кремҳои бениҳоят хуб дорад. Дар ин болои экран ин кремошам мемонанд. Бениҳоят хубай. Вақте ки рӯи одам хоқ мешавад, сухой мегӯем, кӯхмон так мешавад, фақат дар ҳамин моҳи тирамоҳ беҳад амхелӣ бисёр мешавад.
барои аму анами крема мемонам бениҳоят хубай. И крем ҳастай барои аз 25 сола боло ва и крема фақат начной ҳастай, дневной ҳастай. Истифода мебаред кадоме ки кам тараки нав марши накардагия гирдои чашмаш ва ёам истифода бубарам бениҳоят хубай. Ман истифода бурдагиам медонам айнами кремое ки ами кремое ки озидаами болои экран мемонам. ҳатман ки кадоме ки рош ҳамхари проблема дорам марҳамат нависед. бод барои виснучка ҳастай кремо барои ами компанияда беҳад бисёрай кремо барои сафед намудани рӯй, доға равондани рӯй ҳама намуд кремо ҳастай. марҳамат кадоме ки намехоҳад кор кардан, фақат мехоҳад барои худи заказ кардан, метавонед ки дар номерои ҳамин мо бинависед. ҳатман ки шумо новабаста дар кадом давлатед ба шумо равон мекунем, ба ғайраи давлати Германия ки ба уҷа доставка надорад ва занҳои Германия будагӣ наметавонанд кор кунанд. инами хелхай хулас дӯстони азиз дар бораи ами хабелик бо камтарак гуфтум гап занем. кори дурӯғ нестай, кадоме ки кор карда истодай медона, ойликҳои бениҳоят хуб гирифта истодаанд. барои аму ман хостум ки камтарак дар оила дар зиндагӣ ёрдам шавад барои ҳамо. ман ҳам дар ҳамин кор ҳамроҳ шудум ва хостум ки камтаракам боша ба оила ёрдами ман бираса. дӯстони азизу меҳрубон, иҷа ман сабзи малакай бирён кадом ҳози обша меандозам ва боз амин чизое ки ман дар болои экран мондан мегирам, суратое ки ҳамаш барои ами ҳаррӯза истифода мебурдагимо средство. айбат анаи паче ки ҳозир мемонам иам то ҳамин рӯзи 18 скидка рафтаистай. бениҳоят скидкаи нағз кадоме ки пачи истифода мебарам марҳамат нависед дар кадом гӯшаву канори чӣ бошед ба шумо равон мекунам. ход Россия, ход Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон фарқ надора, равон мекунем ба шумо, ё ин ки Туркия равон мекунем. дӯстони азизу меҳрубон, иҷа ман сабзи малакай бирён кадом ҳози обша меандозам ва боз амин чизое ки ман дар болои экран мондан мегирам, суратое ки ҳамаш барои ами ҳаррӯза истифода мебурдагимо средство. айбат анаи паче ки ҳозир мемонам иам то ҳамин рӯзи 18 скидка рафтаистай. бениҳоят скидкаи нағз кадоме ки пачи истифода мебарам марҳамат нависед дар кадом гӯшаву канори чӣ бошед ба шумо равон мекунам. ход Россия, ход Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон фарқ надора, равон мекунем ба шумо, ё ин ки Туркия равон мекунем. дӯстони азиз ошмон тайёр шуда. дӯстони азиз ҳозир мекашимша. инам хеле оши мо тайёр шид. мо тавоқмоно оварда гирдем, дар тавоқ ҳозир мехӯрем. ба мо иштиёи таом, касе хӯрдаиста иштиёи таом. дар инҷа боша влога ба поён мерасонам. то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр дӯстони азиз.